Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг UFC байни дуюм рақами рейтинг Мераб Двалишвили бо рекорди 16.4 ва сеюм рақами рейтинг Генре Сейхудо бо рекорди 16.3 рӯзи 18 феврал дар турнири UFC 298. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависед. Мо бошад наворо оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни миёна UFC Билол Муҳаммад хабар дод ки ӯ ҷангори эҳтиётӣ дар муҳорибаи унвонӣ байни Колби Ковингтон ва Леон Эдвардс мешавад. рӯзи ҷумъаи гузашта онҳо ба ман занг зада пурсиданд ки ҳафтаи оянда ҳамчун ҷангори эҳтиётӣ будан мехоҳӣ? ман дар ҷавоб розигии худро додум. фикр мекунам ки роҳбарони UFC медонанд ки Колби ва Леон ду ҷангори аз ҳама камфаъол дар ин дивизионанд. ҳар дуяшон ҷангиданро дӯст намедоранд, аммо ҳар дуяшон гурехтанро дӯст медоранд. барои ҳамин роҳбарони UFC ба ман занг заданд, ба шахсе ки доимо ба кӯмаки онҳо меояд, агар ки ин кор дар кор шавад. ман ҳамаи ин вақт тамрин карда омода шудам, чунки ҳама кора шуданаш мумкин аст ва агар ки як той аз онҳо баромад карда натавонад, пас ман аз ин имконият истифода мебарам, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Леон Эдвардс ва довталаб Колби Ковингтон аллакай шаби шанбе ба якшанбе баргузор мегардад ва акнун чӣ гуна ки мебинем ҷангори эҳтиётӣ дар ин муҳориба Билол Муҳаммадро монданд ва агар ки Колби ё Леон ба муҳориба баромада натавонанд, пас ба ҷои онҳо Билол Муҳаммад мебарояд. топови ҷангори вазни сабуки UFC Бенил Дариуш баъди мағлубияташ дар муҳориба зидди Арманд Сарукян аввалин интервюи худро дода чунин суханҳо гуфт: вақте ки ман зидди Оливейра шикаст хӯрдам, ман қарор баровардам ки дар ҳамон муҳориба ман ба худ набудам. ман кӯшиш кардам ки ҳалли ин масъаларо пайдо кунам ва ҳамаи таваҷҷӯҳи худро ба тамринҳо додам. хостам ки дар муҳорибаи навбатӣ хатогиҳои худро ислоҳ карда ҳамаи корро дуруст ба анҷом расонам ва ман дар ҳақиқат лагери тамринии хуб гузаронидам. ман вазнкамкунии осон доштам, спарингҳои беҳтарин ва ҳамаи кор хеле хуб рафта истода буд, аммо ман ба муҳориба баромада боз ба худ набудам. акнун савол ба миён меояд ки ман боз корҳои метонистагии худро нишон дода метавонам ё ин ки ман дигар ба монанди пешина нестам ва ман бояд ки ин чизро аниқ кунам, гуфтааст Дариуш. дӯстон, бояд қайд кард ки ӯ дар ду муҳорибаи охирони худ бо тариқи нокаут шикаст хӯрдааст. аллакай рӯзи 24 декабр турнири ACA 168 баргузор мегардад ки дар он се варзигари тоҷик баромад мекунанд. аввалин муҳориба аз варзигарони тоҷик дар вазни 57 кг баргузор мегардад. муҳорибаи принсипӣ байни варзигари ҷавони тоҷик Анис Ёқубов ва варзигари пуртаҷрибаи қирғиз Рисулбек Ибраҳимов. байни ин ду варзигар каме муноқиша аст ва фикр мекунем ки муҳорибаи рӯбарӯи онҳо ва ҷанги онҳо дар октагон хеле шавқовар хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи варзигарони тоҷик низ дар вазни 57 кг мегузарад. варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов зидди варзигари бебохт аз Русия Астемир Нагоев. ин муҳориба барои ҳар дуи варзигаро хеле муҳорибаи муҳим аст. Осимхон мағлубияти худро маҳкам кардан мехоҳад, ана Астемир бошад рекорди бебохти худро идома додан мехоҳад. барои ҳамин ҳар дуяш кӯшиш мекунанд ки ғалаба ба даст биёранд. сеюм муҳорибаи варзигарони тоҷик дар якдуфинали гран-при вазни ним вазнини ACA мегузарад. варзигари машҳури тоҷик Фаридун Одилов зидди варзигари машҳури рус Михаил Махнаткин. ва чӣ гуна ки медонед, ин муҳориба барои ҳар дуи ин варзигар хеле муҳим аст, чунки ғолиби ин муҳориба ба финал мебарояд ва дар финал барои камарбанди ACA ва $1 миллион меҷангад. то турнири ACA 168 рӯзҳои ба шумор мондааст. барои ҳамин мо ба варзигарони тоҷик омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалабаҳои дурахшон орзумандем. дӯстон, ба фикри шумо ин муҳорибаҳои варзигарони тоҷик чӣ гуна мегузаранд? метавонед фикротонро дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.